салом ба ҳама бародаро подписчикои канал. хуш омадед ба канали мо. дар имрӯза видео ман ба шумо чӣ тавр номери имои шумо дар ки ҳаст ҳаминҳоро проверка карданашро нишон медиҳам. то охири видео тамошо кунед, ҳатман ба пуррагӣ мефаҳмонем. рафтем. аввал медароем ба имо. дар ин ҷо ба настройка медароем. ва дар ин ҷо добавид друзеяро пахш мекунед. ва дар ин ҷо чӣ тавре ки дидед добавид себия ҳаст, дар дуюм дар болои мен пахш мекунед. ва чӣ тавре ки дар ин ҷо дида истодаед ҳаминҳо баромад. ва шумо аз ҳамин ҷо мефаҳмед ки дар ҳамаи ҳаминҳо номери шумо ҳаст. агар дар контакти имои шумо инҳо набошанд ҳам аз добавид себия дароед. дар ин ҷо ҳамаи инҳо вуҷуд доранд. метавонед аз ин ҷо ҳамаи инҳоро хостаатонро дар ин ҷо добавид карда дар имои худ гиред. ман мисол чӣ хеле ки имои худамро медонам, инҳо ягонташ дар ман нестанд. номери ман дар ҳаминҳо бошанд, агар дар ҳамин добавид себия дар имо мебароянд. ва дар ин ҷо вақте ки дар имои худатон гирифтанӣ шавед, ягонтаи инҳоро дар болои добавид пахш мекунед. ва чӣ тавре ки дидед добавлен списка контактов шуд. ва дар боло чӣ тавре ки дида истодаед гатов ҳаст, дар болои ҳамин пахш мекунед. ва ҳамин тавр метавонед ҳар яке аз ин друзяҳоро ба таври хостатон ба контакти имо гиред ва проверка кардани номери шумо дар ки ҳаст. бо ҳамин роҳ фаҳмида метавонед. хай видео бо ҳамин ба охир мерасад бародаро. видео ба шумо маъқул шуд бошад, лайк монед, дар канал подписатсия карда обуна шавед.